соҳаи боғдорӣ яке аз соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ ба шумор меравад ва барои ғановат бахшидани бозорҳои дохил ва хориҷи кишвар ин соҳаи афзалиятнок саҳми бориз мегузорад. бо мақсади саривақт анҷом додани корҳои саҳроӣ имрӯзҳо боғдорони шаҳри Турсунзода ба буридани шоху панҷаҳои зиёдатии ниҳолони ангур камари ҳиммат бастанд. саҳмдорони хоҷагии боғи Сомон аз обу ҳавои мусоиди фасли баҳор истифода карда аллакай буридани ниҳолони ангурро дар 20 гектар анҷом доданд. иброз дошт боғдори ҷавон Нозим Мамадҷонов. майдакимуда отаймоши бобаимо ангур парваршидаге моям ами хеле ёд додагия ки барои ами ангурро абрезка када нигоҳ мекунем пазонда пешниҳод мекунем ҳар ҷоя Россия ҳама ҷоя роӣ мекунем Қирғизистон ам хеле борашта мо кор мекунем да деҳқонӣ шида ай саҳари 10 нафар кор кардем 2 гектара абрезка мекунем да ярза харин ирӯз буд мекунем иншоалло ва дигар ҷоя дигар ангурро абрезка мекунем ва замина буд када барои ҳамин абрезка када ангурро хушрӯ када чӣ мекунем да парвариш мекунем ки моро ангури мо пеши давлатода якум ҷоя гира гуфта ҳам хеле кор мекунем. боғдорони шаҳри Турсунзода бо мақсади ба даст овардани маҳсулоти босифати меваҷот дар саҳро меҳнати софдилонаро анҷом медиҳанд ва ҳар як шохчаи ниҳолро тибқи қоидаҳои агротехникӣ қайчӣ менамоянд то ки ниҳолон самараи хубро ба бор оранд. корҳои баҳорӣ қаламша кардани ангурро сар шуд. ангурҳоро насиб карда бошад қаламша мекунем баъд баста меброем баъд ҳамада нигоҳ карда бо доруҳои ядахимикат барои касалӣ нағалтиданаш сар мекунем. баъд ҳам хеле мебине барои мисол як ҳосили фаровон гирифтан як ҳосили хуб ба даст овардан хизмат мекунем насиб карда бошад. бояд зикр намуд ки хоҷагии боғи Сомони шаҳри Турсунзода дорои 500 гектар боғи ангур буда дар ҳамин шабу рӯз дар ҳамаи биргадаҳо буридани шоху панҷаҳои ниҳолон оғоз гардидааст. занону бонувон ва саҳмдорони хоҷагӣ бошанд шоху панҷаҳои буридаро аз саҳро ҷамъоварӣ менамоянд, гуфт зимни суҳбат саҳмдори хоҷагии мазкур Санобар Маҳмудова. чӣ хеле ки мебинед корҳои саҳроӣ оғоз шуданд. обу ҳаво мӯътадил буда ба мо боғдорон имконият медиҳад то ки корҳои саҳроиро ба анҷом расонем. дар вақташ ниҳолҳоро қайчӣ карда хомтоб менамоем. боғзорони мо чун соли гузашта ҳосили фаровон медиҳанд. заҳмату талошҳои деҳқонон ва боғдорони Турсунзода шаҳр аз даст надодани вақт аст, чаро ки ҳар як кор вақту соати хешро дорад. аҳли заҳмати хоҷагии боғи Сомон бо чунин меҳнатҳои шабонарӯзӣ зиндагии хешро обод карда ба пешравии ҷомеаву давлат саҳми арзанда мегузоранд. Собирҷон Саидов, Зафар Асанов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.